як бародари рус Аҳа. Бале. алҳамдулилла як 2 сол суҳбатш кардем, қабул кард ислома. Аммо як савол мега бисёр безобита мекунад. Мега ҳамин бисёр христианҳо ё ки яҳудиҳое ки диншон дар мақсад вай мекунанд, саблудат мекунанд. Ҳамо мега одамои хуб мақсад ҳамо ҳолати аввалиё чӣ мешавад? Мега ҳамо бо вай бибиша пример биби ман мега бисёр христиан ки ҳамин насронии хуб буд мега мақсад дар динаш устувор буда да. Мега ҳамо ҳолати ҳамин одамо мега чӣ хел мешавад? Хе мақсад правилни одамоянд да. Ман гуфтам пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтанд ки ма мин яҳудийин вала насронийин ясмаъу би сумма ла юъмину би илла кана мин асҳаби нар. Кадом яҳудӣ, кадом насроние ки оиди ман шунавад ки пайғамбари охирузамон баромадааст, номаш Муҳаммад шунавад, сипас ислом қабул накунад, имон набиёрад ба рисолати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам, магар бозгашти вай ба оташи дӯзах аст. ҳадис саҳиҳ Муслим аст. Барои чӣ? барое ки онҳо як гуфта намешавад ки онҳо дини худашона саблюдат карданд ба қавли шумо. чунки дар дини онҳо ҳаст ки Муҳаммад ки пайғамбар шуд бояд пайравӣ аз Муҳаммад кунад. дар ин сурат онҳо дини худашона саблюдат накарданд. фаҳмидед? чунки онҳо хуб медонистанд ки дар Таврот ҳам дар Инҷил ҳам номи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам, ҳатто номи баъзе саҳобаҳои пайғамбар, сифати саҳобаҳо дар Тавроту Инҷил омадагӣ аст. Чӣ гуна одамҳо буданд. ино медонистанд, ино мунтазири баромадани Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам, вале диданд ки аз миллати худошон не, аз миллати араб ки баромад баъд қабул накарданд. яъне ино ба дини худашонам амал накарданд. бале бозгашташон ба оташи дӯзах аст. ба корҳое ки неке ки дар дунё карданд, ба корҳои неке ки дар дунё карданд, ба онҳо Аллоҳ таоло мукофоташа медиҳад. ва ягон кас мисол ин суханоя ту кӣ шудӣ ки насронию яҳудиҳо ин хел мегӯянд? ман ҳеҷ чӣ нашудиам, пайғамбари мо ин гапа гуфтиям. тамом, мо он сухана мерасонем. бале устод мақсад амал накарданд. ҳамин сухана нағз гӯед ки онҳо ба дини худ амал накарданд. агар ба дини худ амал мекарданд, монанди Абдулло ибни Салом сардори яҳудиҳо буд. рӯзи аввале ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам омадан, ҳамон рӯз имон овард. сайиди яҳуд буд. сайиди яҳуд, сарвари яҳуди Мадина буд. вай вақте ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам аз Макка ба Мадина омадан, буромадам гуфт бинам чи ин одам чӣ хел? ҳам то дидаму шинохтам ки ин он касе ҳаст ки дар Таврот хабараш омадаги аст. фаламма раъайтуҳу алимту анна ваҷҳаҳу лайса биваҷҳи каддаб. вақте ки дидам рӯйшонро, донистам ки ин одам рӯи дурӯғчӣ нест. ин одам дурӯғчӣ нест, яъне пайғамбари ҳақ. баъд вақте ки омад ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам, пинҳонӣ мусулмон шуд. гуфт ки ё Расулаллоҳ, ашҳаду ан ла илаҳа илlalloh ва ашҳаду анна муҳаммадан расулуллоҳ. ман шаҳодат медиҳам ки аллоҳ таоло ягона аст, шарики надорад. шаҳодат медиҳам ки шумо пайғамбари Аллоҳ ҳастед. лекин яҳуд бисёр халқи бад аст. пеш аз он ки исломи ман ошкоро шуд, шумо аввал дар бораи ман бипурсед ки ман чӣ хел одам ҳастам ва як бори дигар исботи яҳудро бинед. баъд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам яҳудое фарёд карданд, яҳудои Мадинаро. Абдулло ибни Салом дар пушти парда. онҳо намедонанд ки Абдулло ибни Салом ислом қабул кардаги, намедонанд. гуфтанд ки маза тақулуна фи Абдулло ибни Салом? оиди Абдулло ибни Салом шумо чӣ мегӯед? гуфтанд ки ҳува сайидуна ва ибну сайидина ва хайруна ва ибну хайрина. ӯ сайиди мо ҳаст, сарвари мо ҳаст ва писари сайиди мо ҳаст. яъне бобогузаштагонашон сайиди мо буданд. ӯ беҳтарин одами мо ҳаст, беҳтарин одами мо ҳаст ва писари беҳтарин одами мо ҳаст. ҳамин хел васфҳои болохонадор. баъд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтанд: араъайтум лав аслам, хабар диҳед ба ман, агар рафту ислом биёрад чӣ? ҳаша ва калла, ҳеҷ гоҳ ислом намебиёрад. баъд гуфтанд ки Абдулло ибни Салом баро. баъд Абдулло ибни Салом баромаду амма ана фа ашҳаду ан ла илаҳа илlalloh ва ашҳаду анна Муҳаммадан расул. аммо ман бошам шаҳодат медиҳам, гувоҳ ҳастам ки ғайри Аллоҳ таоло дигар маъбуди барҳақ нест, Муҳаммад расули Аллоҳ аст.
صلی الله علیه وسلم چی گفتن؟ هو شرنا و ابن شرنا، این بدترین آدم ما هست، پسری بدترین آدم ما هست، این پسترین مردم یهود است، پسری پسترین مردم یهود. بخیر یعنی جاش ده 180 گرادوس تغییر یافتن. اینا عبدالله ابن سلام میدانست. برای مفتی یه بار برای فهمیدن قوم یهود شما اول اسلام من آگاه نکنید. بنابراین برادرای عزیز اونا خوب میدانستن. بنابراین کسی گوید که به دینش عمل میکرد و آدم خوب بود و از دنیا گذشت چی میشد، او به دینش عمل نکرد.